Саргузашти ибратомез Габриэл Бонхер Шанел. Бачагии Габриэл чандон осуда набуд. То 18-солагӣ дар ятимхона калон шудааст. Тамоми ҳаёти ӯ аз мушкилиҳои доимӣ, эҳтиёҷ ва маҳрумият иборат буд. Бинобар ин аллакай дар синни хурдсолӣ дарк карда буд, ки ҳамаи мушкилот ба набудани пул рух медиҳанд. Эҳтимол, комилан ҳамин мушкилиҳо дар бисёр мавридҳо дар тафаккури ин духтар хоҳишу кӯшиши ба комёбӣ расидан ва сарватманд шуданро ба вуҷуд оварданд. Вақте ки 18-сола шуд, ба кори аввалини худ дар мағозаи либосфурӯшӣ шурӯъ кард. Габриэл ҳамчунин дар як вақт дар тарабхонаи хурди эстрададор суруд мехонд. Ин ба вай имкон медод, ки даромади иловагӣ дошта бошад. Дар бизнеси моделӣ таҷрибаи кофӣ ҳосил намуда, соли 1910 вай ба умеди амалӣ кардани орзуи худ, соҳиби мағоза шудан, ба Париж меояд. Ҳатто набудани пул духтарро аз нияташ боз дошта натавонист. Ӯ боварӣ дошт, ки дар ҳоли доштани хоҳиш пулро метавон пайдо кард. Ниҳоят, бо дастгирии ҳаводораш ӯ аввалин мағозаи худ Шанелро боз кунад, ки дар як муддати кӯтоҳ дар байни олуфтаҳои мӯдпарасти маҳаллӣ шӯҳрат касб мекунад. Сирри асосии муваффақияти Габриэл ҳамон либосҳое гардиданд, ки худи ӯ онҳоро медӯхт. Дар он замон занон пӯшидани домани дароз, корсет ва дигар либосҳоро авлотар медонистанд, ки бисёр калон ва комилан нофораму бероҳат буданд. Дар мағозаи ӯ коллексияи нави либосҳо пешниҳод шуда буд, ки тамоман ба тасаввуроти занони ҳамон давра дар бораи мӯд мувофиқат намекунад. Ҳамаи намудҳо аз он чизҳое, ки занон мепӯшиданд, ба назар беҳтар ва худдӯхт намуда, зудтар ба савдо мерафтанд ва соли аввали кор савдои мағоза аз он чӣ ки интизораш буданд пеш мегузарад. Қадами муҳими минбаъда гирифтани тасмим ба машғул гардидан ба кори атриёт буд, ки сабаби пайдоиши атриёти аз ҳама машҳури асри 20 гардид. Шанел барои амалӣ гардонидани нақшаҳои худ ба аттори машҳур Эрнесто, бо ки падараш солҳои зиёде дар назди қасри Аълоҳазрат император кор карда буд, ошно гардида, ӯро ба кор даъват мекунад. Ин шахс мутахассиси хеле боистеъдод буд, ҳамаи сирру асрори ҳунари худро хуб медонист. Дар он солҳо атрҳои занона бо гуногунхелии худ фарқ намекарданд. Ҳамаи онҳо дорои танҳо бӯи гул буданд ва ҳеҷ кас дар истеҳсоли онҳо ақаллан чанд хушбӯиро истифода намекард. Атр бо номи лаванда хеле машҳур буд, ки бӯи гули сурх ва ёсуман мекард, аммо касе якҷоя истифода бурдани накҳатҳои гуногунро насанҷида буд. Эрнесто бо як соли дароз кор карда ба Коко чанд намунаи атрҳоро пешниҳод кард, ки ба қавли ӯ барои заноне, ки чун зан бӯй мекунанд, таҳия шуда буданд. Шанел намунаи панҷумро интихоб кард. Ҳамин тавр атри машҳури Шанел рақами 5 пайдо гашт, ки 80 хушбӯиро дошта, ба бӯи ягон гули машҳур монанд набуд. Махсус барои ин атрҳо шишаи булӯрин тайёр карда мешуд, ки баъдтар ба як ашёи парастиши занон табдил гардид. Ороиши он бениҳоят хоксорона буд. Дар шиша тамғақоғази на чандон калон бо навиштаҷоти Шанел рақами 5 мавҷуд буд. Аз ҳамон вақт ин атр дар тамоми ҷаҳон машҳур гардида, имрӯз ҳам яке аз серхаридортарин ба шумор меравад. Габриэл Бонхер Шанел комёбиро ба даст оварда, Асосгузори яке аз ширкатҳои машҳуртарини ҷаҳон гардид. Мушкилиҳое, ки дар бачагӣ ба дӯши ӯ афтода буданд, хислати ӯро обутоб доданд ва дар тафаккури ӯ орзуро дар бораи комёбӣ тавлид карданд. Ӯ ин орзуро амалӣ карда тавонист. Зане, ки тамоми ҷаҳонро ба ҳайрат овард, дар оилаи камбағал ба дунё омадааст. Волидайн вақте ки ӯ ҳанӯз кӯдак буд, чашм аз олам пӯшиданд. Ӯ ҳамроҳи хоҳараш дар ятимхона тарбия гирифтааст. Ӯ барои чун дигарон будан дар ихтиёри худ сабабҳои зиёде дошт, аммо бар хилофи ҳолати мавҷуда ӯ муваффақ шуд. То он замоне ки ҷаҳон вуҷуд дорад, одамон аз намунаи либосҳо ва атриёти Шанел истифода карда, бо арзи эҳтиром аз ӯ ёд мекунанд. Ӯ дари фараҳу шодмониро боз карда, ба миллионҳо одамон рӯҳияи романтикиро тӯҳфа кард ва инро ҳатто баъди фавти худ идома медиҳад. Кори нек ҳеҷ гоҳ интиҳо надорад. Хулоса, донистан лозим аст, ки ҳамаи масъалаҳо ва ҷанҷолу низоъ бо сабаби набудани пул рӯй медиҳад, аммо ба сари худ набудани пул масъала шуда наметавонад. Масъала дар набудани хоҳиш ва саъю талош ба меҳнат аст. Бояд меҳнат кард. Агар чизе ба даст наояд, нақшаи амалро такмил додан лозим аст. Мушкилӣ дар худи инсон нест. Ҷурми нокомӣ бисёр маврид аз нақшаи номукаммал мебошад. То замоне ки роҳи дилхоҳи худро пайдо накунем, онро танзиму ислоҳ кардан лозим аст. Бояд дарк кард, ки муваффақ будан танҳо барои худи мо судманд нест. Муваффақият ҳамеша дигар одамонро низ рӯҳбаланд мегардонад. Агар шумо одами муваффақ бошед, дар он ҳолат дигаронро ба комёбии худ рӯҳбаланд мекунед. Шумо метавонед дар замини дили миллионҳо одамоне, ки саргузашти шуморо мешунаванд ё мехонанд, ниҳоли орзую умедро бишинонед. Бачагии худро ба хотир оваред. Чӣ гуна шумо орзу мекардед монанди онҳое бошед, ки чун қаҳрамон дар барномаҳои телевизионӣ дар борааш нақлҳо мекарданд. Орзуи инсон аз он мисолҳое, ки ӯро иҳота кардаанд, ибтидо мегирад. Ҳеҷ набошад, барои фарзандони худ намунаи ибрат шавед, то ки онҳо аз кирдори шумо рӯҳу илҳом гиранд. Комёб будан ҳамеша хуб аст. Бигзор чуноне ки шумо саргузашти Коко Шанелро хондед, саргузашти шуморо низ хонанд. Аз самими қалб ба шумо чунин ҳаёт орзу мекунам, то он ба шумо кӯмак расонад ва ба фанонопазирию ҷовидонӣ даст ёбед. Зеро замоне ки мо нестем, бигзор дигарон дар бораи рафтору кирдори неки мо бигӯянд. Хайр, шоду фирӯз ва саломат бошед. Ба канали мо обуна шавед ва паҳнкуниро фаромӯш насозед.